Ассалому алайкум, дӯстон ва меҳмонони наве, ки ба канали мо обуна шуда истодаанд. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба канали худ. Аз шумо хелеҳо миннатдор ҳастам барои суханҳои хубатон, барои лайкҳоятон. Ҳар як инсоне, ки дилу нияти пок дорад, суханҳои хуб аз забонаш мебарояд, иншоаллоҳ, ки боз ба худаш дучанд шуда бармегардад. Барои ҳамин, дӯстон, ҳамеша кӯшиш кунед, ки суханҳои хуб ва ниятҳои нек дошта бошед. Ман як модар ҳастам, модари тоҷик ҳастам, на муаллима ҳастам, на журналист ҳастам. Ҳамин тавр, куҷое ки бо фарзандонам меравам, мехоҳам он ҷоро навор кунам, ягон маълумоте ё дар бораи нарху навои он ҷо ба шумо низ ин маълумотҳоро бирасонам. Барои ҳамин, дӯстони азизи ман, дар ин канали ман шумо метавонед ҳар гуна наворҳои гуногуни ба шумо фоидаоварро тамошо кунед. Хоб, дӯстони азиз, дохил мешавем ба мағозаи Баракат. Чӣ хеле ки мебинед, дар дасти чапу рост ҳар ду тараф мағозаи либосҳои занона ҳаст. Манам хеле матоъҳо мефурӯшанд, либосҳои тайёрро мефурӯшанд. Мана дохил мешавем ба ин ҷо ҳозир. Ман баъзе аз пойафзолҳояшро, либосҳояшро навор мекунам. Афсӯс, ки инҳо нархҳояш навистагӣ нест ва ман ҳам напурсидам. Манам хеле тамошо мекунам, дар ҳамин мағозаи Баракат аст. Хелеҳо либосҳои шинаму зебо аст инҷо. Мана, дӯстон, тамошо кунед. Ҳам хонапӯшак ҳаст, ҳам куртаҳои берунпӯшӣ аст. На он тарафаш бисёртар кошонаи ҳусн аст дар ин ҷо. Ҳам хеле хеле зебо аст, барои бонувон хелеҳо ҷои нағз аст. Дар ин тарафаш бошад маркази тарҷумон, бюро переводов. Бюро переводов. Он тарафаш ҳам мағозаҳо ҳастанд. Боз якчанд дақиқа пас кушода ки шуд, боз навор мекунем. Ҳозир ин тарафҳошам нишон диҳам. Инҷо дер кушода мешавад, соатҳои 10-11 кушода мешавад. Дар либосҳо дорад ҳар гуна интихоби васеъ дорад. Инҷо 250 сомонӣ анамин либосо будааст. 250 сомон, кадомеша ки интихоб накардед, ҳамин нарх будааст. Анам хел мағоза аст. Ин тарафаша мағоза ҳаст. Инҷоам ҳам хел мағоза аст барои бонувон. Бинед, чӣ қадар зебо аст. Дар инҷо ҷавоҳиротҳо ҳастанд ҳар гуна. Ин тарафаш бошад корейская косметика аст. Ҳозир бисёр истифода мебаранд аз ҳамин косметикаҳои корейскӣ. Дар ин ҷо бошад ширкати Вавилон. Боз меравем ба ин тарафаш. Ҳолам ин тарафаш маҳкам аст. Мебинед, чӣ қадр ҷои зебо дорад барои сурат гирифтан. Инҷо ҳам Эйвон аст, ҳам мағозаи либосҳои кӯдакона. Инҷо дари даромади дуюмаш аст. Тараф Вавилон, даромади дуюм. Дар ин ҷоам ҳар гуна либосҳои занона ҳаст. Инҷо мағозаи либосҳои занона аст. Ана хел сатҳҳои зебо дорад. Боз пойафзолҳо. Бахшиш, дӯстони ман, ман ки намехарам, барои ҳамин нархҳоша пурсида намешинам инҷо. Манам хел либосҳо дорад. Матоъҳо барои курта кардан хеле зебо аст. Куртаҳои сатрии зебо аст, пешаш ҷамъ аст. Инҷо Пандора, намедонам, кошонаи ҳусн аст. Боз кошонаи ҳусн аст. Ин тарафашам ҳам хел мағозаи либос барои занон. Инҷо мағозаи либос барои занон аст. Пенило Опен. Ин тарафаш бошад мағозаи боз косметика. Инҷо дукони дузандагӣ аст. Чӣ қадар зебо аст. Либосҳои занона медузанд. Мағозаи канселярӣ. Ин тараф бошад ҷои аквариумсозӣ аст. Манам хеле қафасҳо месозанд барои мусичаҳо. Ҳар гуна мусича доранд. Аквариум месозанд барои моҳичаҳо. Кадом намуд тарзе ки хостед месозанд барои шумо. Хеле зебо аст ин майдачаро бинем. Инҳоро бинед, барои подарка гирифтан ҳам хеле хуб аст. Манам хеле мастерской барои аквариум сохтан будааст инҷо. Барои мусичаҳо хӯрокаашонам ҳаст. Манам хеле месозам. Чӣ қадар зебо аст инҷо. Манам хеле шиша доранд, аз шиша худашон месозанд, дохилашро оро медиҳанд ё ки чӣ хеле ки шумо худатон хостед, ба хости дили шумо сохта метиҳанд. Чизҳои лозима барои аквариум сохтан. Мебинам чӣ қадар зебо аст барои хонаҳо, барои офисҳо, корхонаҳо. Ман хеле ҷои корашон аст. Барои сагҳо даҳанбанду барои гурбачаҳо, барои гурбаҳам ҳаст. Чӣ қадар ҷои нағз. Дар ин тарафашам мағозаи либос барои бонувон боз. Хеле либосҳо дорад. Инҷо ҷои лифташ ба ошонаи дуюм мебарояд. Боз ин тараф боз мағозаи косметика. Мана дӯстони азизи ман, боз ин дуюм ошёнааш ҳаст. Ҳозир дуюми ошёнаашам нишон метиҳам. Боз чизҳо дорад инҷо. Манам хеле боз кошонаи ҳусн инҷо ҳаст. Инҷоро чӣ хеле хушрӯ зебо карданд барои сурат гирифтан. Бо баъд ҷои асосе, ки ман омада истодам барои кӯдакон, ин ҳамин Алиф Академия аст. Мана, дар ин ҷо программистиро ёд метиҳанд, бо ҳар хел программаҳои компютерӣ кор мекунанд. Ин тарафаш барои калонҳо, инҷоаш бошад барои кӯдакони аз 9 то 11 соларо ёд метиҳанд. Ана, тамошобинон, ҳозир дохили инҷоро ҳам навор мекунем. Манам хеле муаллимаҳо шиштагӣ. Бовар кунед, дӯстони азиз, Алиф Академия беҳтарин ҷое ҳаст барои омӯхтани программасозии компютерӣ, бозисозӣ. Ман бисёр ҷойҳоро пурсидам. Дар як ҳафта се маротиба дарс метиҳанд, нимсоатӣ, моҳонааш 400-500 сомон аст. Ин ҷо бошад, дар як ҳафта се маротиба дарс ҳаст, аз соатҳои 10 то соатҳои 12 яка дарсашон ҳаст ва моҳонаи ин ҷо 200 сомон аст. Беҳтарин ҷое ҳаст барои ёд гирифтан. Муаллимаҳои беҳтарин доранд, муаллимаҳояш хеле оромтабиат ҳастанд, саводнокиашон дар дараҷаи олӣ аст. Агар фарзандони шумо ҳам хоҳиши бозӣ сохтанро бо компютер ва программистиро дошта бошанд, ман ҳамин ҷоро тавсия медиҳам. Хелеҳо ҷои хуб аст. Инҷоам бошад боз Кошонаи ҳусн. Кошонаи ҳусн ҳам косметология дорад, ҳам кошонаи ҳусн. Бинед, чӣ хеле хуб аст, ки ҳамаашро навистагианд, ки дар ин ҷо чӣ кор мекунанд. Ин тарафаш бошад, боз дорад ҷои рассомӣ, расмкаширо ба кӯдакон нишон медиҳанд. Хо кӯдакон бошанд, хо калонсолон бошанд, агар шавқи рассомӣ дошта бошед, метавонед ба ин ҷо биёед. Дар як ҳафта ду маротиба дарс мешавад ва як моҳаш 360 сомон аст ин ҷо. Агар ки соатакӣ хоҳед биёед, мисоли 1,5-2 соат дарс метиҳанд, 45 сомон аст. Боз дар ин ҷо анам хеле молҳои, чӣ мегӯям, спорттоварӣ ҳаст. Беговая дорожка дорад, велик дорад, ҳар гуна. Хел не, ки нархҳоша намедонам, ба фикрам маҳкам. Инҷо ҷдмм Ормон, ҳаҷи умра мебурд ино. Ба фикрам, онвае ки ҳаҷ мераванд, аз ҳамин ҷо гурӯҳ тақсим шуда мераванд. Инам дар ҳамин дуюм ошиёнаи Баракат аст. Хеле ҷо. Боз ин тарафаш дорад лазерный косметология. Бо лазерам хел пӯсту рӯю ваи шуморо зебо мекунанд, тоза мекунанд, пигментҳоро мегиранд, ба фикрам. Ин ҷо бошад маркази ҷарроҳии эстетикӣ ва лазерӣ аст. Якчанд рӯзе ки ман ҳамин ҷо мебиёям, меравам барои дарси кӯдакон, бисёр одамонро дидам, биниҳояшонро ҳар гуна кардаанд. Мисол, агар биниҳояшон ғалтида кат шуда бошад, рост мекунанд, ё ки ҳамон формаи биниҳояшон ба онҳо маъқул набошад, майда карда дигар хел мекунанд. Ва натиҷаи онҳоро дидам, ба ман хеле маъқул шуд. Хелеҳо натиҷаи хуб дорад ин клиника. Мана, ҳамин ҷо боз нархномаяшро ба шумо навор гирифтам. Метавонед, ки паузаро ҷиқида, нархномаи инҳоро ҳам тамошо кунед, кадом намуди ҷарроҳӣ чанд сомон аст. Мана, тамошобинон, ин наворҳо баҳри шумо аст, тамошо кунед. Мана, ҳама намуд ринопластика мегӯн, чӣ намуд ҷарроҳии пластикие ҳаст, дар ин ҷо мекунанд бо нархномаяш. Аз дигар ҷойҳо, ба фикрам, хелеҳо арзонтар аст. Хеле, дӯстони азизи ман. Манам хеле рассомӣ кардам дар он ҷо. Хай, барои ёд гирифтан соз аст инам. Соат 12 аллакай дарсҳои мо тамом шуд. Ҳамин қадар, ҳамин хеле чизои нағз доштааст инҷо. Хуб, дӯстони азиз, бо ҳаматон хайру хуш мекунам. Агар навори мо ба шумо писанд шуда бошад, лайкҳои худро фаромӯш накунед. Ҳамеша тансиҳату хонаобод бошед. Хайр, дӯстон, Худованд нигаҳбонатон.